салом дӯсторони шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи сетораи маъруфу машҳури турк Иброҳим Чалекол яъне Фарҳод, қаҳрамони филми ишқи сиёҳу сафед ҳарф мезанем. номунасаб Иброҳим Чалекол, санаи таваллуд 14 феврали соли 1982, синну сол 39 сола, ҷои таваллуд Измити, Туркия, баландии қад 1,87 сантиметр, вазъи оилавӣ, оиладор, ҳамсараш Мерхат Мухло. дӯстон, маълумотҳои аҷоиб аз вазъи оилавии ӯ. вақти он расидааст ки Туркия ба унвони баъзе родмардони ҷолибтарин фахр кунад. яке аз онҳо Иброҳим Чалекол аст. дар гузашта Иброҳим дар маҷаллаҳо ҳамчун намуна кор мекард. баъдтар ӯ ба сабти филмҳои сериалӣ ба мисли Иффет ва Меҳр маъруфтар шуд. Иброҳим шахсияти мардона аст, намуди боэътимод ва қавӣ. сарчашмаҳои гуногун изҳор доштанд ки ҳаёти шахсии Иброҳим Чалекол хеле ҷолиб аст. ошиқи вай Дениз Чакир шарики сериали Иффет аст, аммо муносибати онҳо дер давом накард. чанде пас аз ҷудо шудан ба Дениз Иброҳим бо Синус Кобал мушоҳида шуд, аммо ин муносибатҳои ошиқонаи онҳо низ дарозмуддат набуд. марди зебои турк тавонест дили бисёр ҳунарпешагон ва овозхонҳои маъруфро ба даст орад, аммо ин ҳеҷ гоҳ ба тӯй наомад. соли 2017 Иброҳим аз экранҳои телевизионӣ дур буд. дар ин вақт ӯ тавонест ҳаёти шахсии худро барпо кунад. бисёр нашрияҳо навиштанд ки актёри маъруф бо зиндагии худ видо мекунад. дире нагузашта худи Иброҳим инро тасдиқ кард ва аз оилааш ҷудо шуд. вай ба шимоли Туркия ба шаҳри Самсул ба назди волидайни дӯстдоштаи дигараш рафт. зани Иброҳим Чалекол Михран Мутлу мебошад. духтарак аз касби актриса дур аст. вай меъмор ва тарроҳ аст. эҳтимол Иброҳим дарк кард ки духтаре ки ҳамроҳи ӯ дар коргоҳи актёрӣ нест ба ӯ бештар мувофиқ аст. мехрони Иброҳим ба назди волидонаш рафт то дасти духтаронашро талаб кунад. мулоқот дар фазои гарми оила гузашт. падармодар ба тӯй иҷоза доданд. Иброҳим ин рӯйдоди хурсандибахшро дар Инстаграм дар шабакаи худ ба мухлисон нақл кард. тӯи онҳо дар шаҳри Книдос сурат гирифт ки гуфта мешуд ки он шаҳрест ки барои зеботарин олиҳаи Афродита офарида шудааст. дар он одамони наздиктарин ду ҷуфт ширкат меварзанд. ошиқон тасмим гирифтанд ки тӯи анъанавии туркиро баргузор накунанд. тӯй дигар гуна гузашт. ду ҷуфт либоси тогаси юнонӣ доштанд. онҳо дар назди Маяги Искандария рафтанд. дар моҳи асалӣ ҳарду ба сайр баромаданд. актёр аксҳои муштаракро бо мухлисон мубодила кард. дар мусоҳиба Иброҳим гуфт ки ӯ ҳамсараш ва кӯдакашро хеле дӯст медорад. Иброҳим инчунин дар бораи он сухан ронд ки издивоҷ тасаллӣ ва осоиштагии ҳаёт мебошад ва пайдоиши кӯдакон дар оила ҳатто барои касби актёрӣ муҳим аст. таҷрибаи нав пайдо мешавад, гуфт Иброҳим Чалекол. ӯ афзуд ки дар деҳа зиндагӣ карданро авлотар медонад. ӯ ва ҳамсараш дар ҷангал хонаи худро доранд, дур аз чашми бегона. Иброҳим ҳайвонҳоро дӯст медорад. дар деҳае ки ӯ зиндагӣ мекунад ва 11 саг дорад. вай аз кӯдакӣ ба сагҳо хеле муносибати махсус дошт. Иброҳим рӯҳияи озодидӯстӣ дорад. актёри якҷоя бо бародари худ хоҷагӣ таъсис додааст. дар он ҷо тақрибан 180 саг парвариш меёбад. ибтидои оғози фаъолияти ҳунарии худи Иброҳим аз маҷаллаҳои муд оғоз гардид. Усмон ӯро ба иҷрои яке аз нақшҳо дар лоиҳаҳои бисёр сериягӣ даъват кард. дар он ҳунарманди маъруфи туркӣ ширкат дошт. ин оғози фаъолияти ҳунарии Иброҳим буд. пас аз нақши аввал ӯ ба гирифтани пешниҳодҳо барои наворбардорӣ дар дигар филмҳо ва сериалҳои туркӣ шурӯъ кард. ӯро бештар ба нақшҳои асосӣ дар сериали Шавкат мешиносанд. пас аз ӯ Иброҳим на танҳо дар Туркия, балки берун аз он низ шӯҳрат пайдо кард. ҳоло актёрро дар сериали ишқи сиёҳу сафед дидан мумкин аст. силсила филм дар бораи ду муқобил нақл мекунад. духтари Раҳмдил Аслав ва писар бошад Фарҳод, ки метавонад одамро бедуни чашм кушанд.
фарҳод маҷбур буд аслро бикушад, зеро вай шоҳиди куштор шуда буд, аммо ин корро натавонист. Аз ин рӯ номи силсилафилм ишқу сиёҳу сафедро гирифтааст. онҳо муқобили ҳамдигар ҳастанд, ба муқобили сиёҳ ва сафед. идеяи асосии силсилафилм иборат аз он аст ки муҳаббат ғайриимконро имкон карда метавонад ва ҳатто дар дили ториктарин гулҳо метавонад гул кунад. иброҳим нақши фарҳодро ба даст овард. шарики ӯ дар силсила биржи акалай мебошад. ин буд маълумот дар бораи ҳаёти пасипардагии фарҳод аз ишқи сиёҳу сафед.